Рашид Раҳимов, дастпарвари футболи тоҷик ва собиқ бозигари дастаи Помири Душанбе, сармураббии тими Аҳмади Грозни таъин шуд. Дар ин бора Рамзон Қодиров, раҳбари Чеченистон, дар твиттери худ эълон кардааст. Раҳимов дар ин вазифа Игор Ледяховро, ки вазифаи сармураббии дастанро тарк намудааст, иваз намуд. Дар ҳамин ҳол Аҳмад дар ҷадвали мусобиқаи қаҳрамонии футболи Русия бо 7 имтиёз дар байни 16 даста мақоми нӯмро ишғол мекунад. Рашид Раҳимови 53 сола яке аз муваффақтарин мураббиён дар тарихи бошгоҳи футболи Грозный мебошад, ки пештар номи Терекро дошт. ӯ дар ин бошгоҳ аз соли 2013 то 2017 кор кардааст. Дар мавсими 2016-2017 бошгоҳ дар тарихи худ мақоми аз ҳама баланд панҷумро касб намудааст. Рашид Раҳимов 18 марти соли 1965 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ дастпарвари бошгоҳи захираҳои меҳнатии Душанбе мебошад. Дар дастаи Помири Душанбе ним ҳимоятгар ва ҳимоятгар буд ва дар чемпионати СССР дар лигаҳои якуму олӣ бозӣ кардааст. Соли 1988 ба унвони устоди варзиши СССР мушарраф шудааст. ӯ дар чемпионати Русия шарафи дастаҳои Локомотив ва Спартаки Москавро ҳимоят намудааст.